ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 13 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонахои Фуруши, квартираҳо ва заминҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кор. мо дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе барои фурӯш, барои реклама доред, метавонед ки дар номераи имо ба сабрӯй кунед. мо дар видеои оянда реклама мемонем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 152 сомони 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро дар имо ватсаптон поделиса кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. ай нархои квартира ва хонаҳои арзони мо бо хабар шавед. марҳамат, рафтем. Якм хонаи фурӯшӣ. Якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар Зарафшон, аз лаби роҳ, яъне ки камтарак болотар аст, яъне ки наздик барои калон. 12 сотиқ замин дорад дӯстони азиз, яъне ки аз 12 сотиқ бисёртара мега соҳибшон ва яша бо телефон мега худом мефаҳмонам. 4 дар хона кардагӣ тайёра, 1 дар калидор, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом дар дуруни хона аст ки дӯстон бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш, яъне ки таъмин аст. телевизор, кухни, гарнитур, кондитсионер, термиз, мебел, диван, хобҳамхона, стиральни машина, ҳамаи шароитҳои зиндагиш кадаги аст ки бо баъзе чоҳош фурӯхта мешавад. инаша мега ки қатишон маслиҳат мекунад, мега кадоми харидори аниқ бошад. ҷош ҷои беҳтарин аст, оби шаҳрӣ ва свети шаҳрӣ дорад. фурӯхта мешавад дӯстони азиз ба нархи 550 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад, яъне ки муомилаи соз мекунем мега соҳибшон. як калидори 17 метра ки калон дорад дӯстони азиз ки дар дарунуш ранги сексия, кухни, бания ҳамаш дар дуруни хона замонавӣ кадагӣ ҳаст. хоб вариантҳои алишам аст. бо ягон мошиное ки солҳои нав бошад алишам мекунем мега ака. агар шумо ҳам хали мошини ягон солҳои нав дошта бошед алишам кунен, ҳамин хел вариантҳо ҳаст ва кадоми сумкати мехарад муомила дорад. рақамошон дар поини видео, марҳамат, занг зада дигар маълумотша гирем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи қазиқала, дар деҳаи сумбула гуфтага соҳибшон. деҳаи қазиқала, деҳаи сумбула. заминаш 10 сотиқ замин дорад ки дӯстон якам аз дигар санг дорад ва 500 донаи дигар, яъне ки семенблок оварда мондагӣ ҳастанд ки барои хона кардан, яъне ки ҳамин семенблок худаш қариб чанд ҳазор сомон мешавад. ҳуҷҷатҳои замин 100% ҷош ҳамвор аст, обсвечам ҳаст. дӯстон, срочна фурӯхта мешавад ба нархи 20 000 сомонӣ ки боз муомила мекунем мега ва вариантҳои алишам аст. ягон Opel кати, ягон Opel дошта бошед арзонам мекунем мега болои маслиҳат мекунем. кадом дӯстоне ки ҳамин хел заминҳои арзон пурсида навашмуда вариантҳои хуб, як кам аз санг бо 500 дона семиблокам дошта. марҳамат, занг зада дигар маълумотош аз худашон гирен. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Зарафшон ки лаби роҳи калонда ки ҷои беҳтарин аст. духонага квартира мешавад. агар ки хоҳед сехонагам кадам метавонед дӯстон, дар 14 ошона қарор дорад, доми 17 ошона мешавад ки айни ҳол уже 12 ошонаша уже тайёр кардааст, яъне ки далши меравад. 60 квадрати метр дар инҷо обсвеча гузаронда метавонанд, дар тирезаша мечаспонанд. ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммомша ҳамаш проектош дӯстони азиз ҳаст. фақат коробка карда ба шумо метавонед ки дар тиреза мечаспон, ремонтша ба дили худтон мекунед. фурӯхта мешавад ба нархи 250 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. рақамошон дар поини видео аст. ватсапам дорад, метавонед ки дигар маълумотҳои пурраша гиред. дар поинаш магазин, мағоза, супермаркет, яъне ки ҳама чизи даркорӣ дар поинаш мешавад ки ҷои беҳтарин, доми замонавӣ ки лифт ҳамаш мешавад. марҳамат, занг зада дигар маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, хонаи дуошона аст. қарор дорад дар шаҳри Регар, дар Турсунзода, тарафҳои посёлкаи Пахтаобод, қишлоқи Газарма. заминаш дӯстон 4 сотиқ замин дорад ки 7 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳуҷратхона, ҳаммом, веранд, отделни ҳамаш замонавӣ кадаги гирдаш пол ниход маҳкам аст. бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дӯстон, ки фақат медоред зиндагӣ мекунен ва дарахтони мевадиҳанда дорад.
проекти нав аст дӯстон, яъне ки мисол дигар хона доштан ба ҳам хотир сум дар кора мега ин хонаша мефурӯхтиянд ва кадомтон агар дар кор бошад ҳастай рақамошо бештар маълумотшо мегирем. Нархаш бардорон 320 000 сомоние ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки ҷои газхона, аловхона, дегдонхона мисол хеле чизо доранд. рақамошон дар поёни видео аст, метавонед дигар маълумотҳои пурраша гиред. дута рақамошон 24 соат кор мекунанд. марҳамат, занг занед, диққатишон муомилаи хуб мекунанд қайдтон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. хонаи дуошёна қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Зарафшон. аз лаби роҳи калон дӯстон аз 1.5 километр то ҳамин хона роҳ аст ки ҷои беҳтарина мега соҳибшон. заминаш 10 сотиқ замин дорад ки 6 дар хона кардагӣ тайёр ки обсвей дорад, ошхона, ҳоҷатхона, яъне ки дар дуруни ҳамин хона аст ва дар поёншам бо ошхона ва баня ҳамин хел мисол ҳоҷатхона дорад ки гирди хона пол ниход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, ремонти замонавии мебел, кондитсионер бо ҳамаи шароитош, яъне ки ҳаст дӯстон маълумотош ростига бисёре, ҳамаша ба шумо гуфта наметавонам, яъне ки бо баъзе чиҳош фурӯхта мешавад ки хона ҳоҷатош ҳамаш 100% фақат медоред зиндагӣ мекунен. дуошёна хона фурӯхта мешавад бо нархи 600 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. вариантҳои алишӣ бо ягон мошинои кати, мошинои солои нав кати алиша мешавад. болои мошин метавонед бо хайдига сум. рақамошон дар поёни видео аст, метавонед маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирен. ватсапам доран кор мекунам. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ. ду гуфтагиа дӯстони азиз ки аниқтар маълумоташ дар 9 километр пеши теппаи Самарқанд гуфтагиа соҳибшон. ҳамин маълумот яъне пешниҳод кардагӣ ҳастанд ба дунё, яъне ки маълумотош ростига бисёри бада мо намедонем чӣ хел фаҳмонем ки деҳаи Daewoo гуфтагиа. заминаш 3 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардагиа, якта калидорча, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом шамаста. ремонти нағзам дорад дӯстони азиз, барои зиндагӣ кардан мешавад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 162 000 сомонӣ ки боз яъне ки ба телефон гап мезанам мегӯяд нашуд арзон кардан ягон маълумот пешниҳод кардагӣ нест. агар ба шумо маъқул бошад ҳамин вариантҳо туғир гирад, хай бо ягон маълумотча агар мо хато фонда бошем, рақамошон аста, метавонед дигар маълумотча гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Ваҳда дар деҳаи Каҳлон. ҳамин хел маълумот аст. заминаш бардорон 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомшам отделни ҳаст. гирди хона маҳкам аст дӯстон, яъне ки шароитҳои зиндагиш аст, обсветам дорад, фақат медорен зиндагӣ мекунен. фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон. маълумотҳои пурра ва 100% бо телефон. марҳамат, занг зад, дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, мошин, квартира чизе ки барои фурӯш дорен, метавонед ки дар номери имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда чотка реклама мемонем. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни автоцентр гуфтагӣ аст, пушти гипразем Крупский. ҳамин хел маълумот Крупскида гуфтагиа ҷойгирай. якхонага квартира аст дар дуюм ошона. қарор дорад 34 квадрати метр. дар инҷа обсвет гузарондагӣ ҳастанд, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамомуш, ванаш ҳаст ва канализатсия дорад. дӯстони азиз, хона якхонага аст. агар ки ба шумо далкор духонагаам доре мега ҳамин якайне ки дар инҷа дута квартира фурӯшия, якта яккомната ва дукомнаташам ҳаста ки срочно фурӯхта мешавад. яккомнатаи ҳозираш нархаш 160 000 сомония ки под абой тайёр кардагӣ мега соҳибшон. агар ки шумо хоҳед, яъне ки болош дабо пул метен, ремонтам карда метиҳанд. агар ки ҳамин хел гиряне ки ҳамомаш ҳамаш тайёр аст, ҳамин хел 160 000 сомония боз муомила дорад. рақамошон дар поёни видео аст, дигар маълумотча метавонед гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. ҳозир соҳибшон мега сино гузаштагӣ аст. аниқтар маълумоташ дар сари киштии болои, яъне ки наздикии заводи ғиштбарорӣ, яъне ки ҳамин хел маълумот аст.
заминаш дӯстон 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хона якта калидор фундаментош рехтагӣ аст тайёра дар инҷа обсиёда фақат далши яъне стройкатон намекунед хонатона мевардорен фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад дар ҳамин рақамошон имо ватсап ҳамаш ҳаст агар ки шумо харидори аниқ бошен қатъи шумо муомила мекунед мега сирошона сум дар кура марҳамат занг да бештар маълумоташ аз худашон гирен хоҳиш мекунам ки лайкото намонед ва видеонавори моро подлиса кунед чӣ хонаву замини мошине ки ба шумо дар кура дар комментари нависен мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат аниқтар маълумоташ нест мегӯяд дар ҳамин территорияи район шо яъне ки центр духонага квартира ҳастад дар якум ошона қарор дорад 54 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом яъне ки ванна термис кондитсионер ремонти беҳтарини замонавиам кардагӣ аст ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст медорен зиндагӣ мекунед нархаш дӯстон фурӯхта мешавад бо нархи 255000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад мега соҳибшон агар ба шумо ҳамин вариантҳо тоғир гирад рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада маълумотҳои пурраша аз худашон гирен марҳамат рақамошон 24 соат кор мекунад фақат мега одамони харидор бошанд маълумоти бештараша ба он кас мефорим гуфтага соҳибшон марҳамат квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 32 микрорайон яъне ки пеши парки нав гуфтагӣ аст ки лаби роҳи калон духонага квартира ҳастад дӯстон дар сеюм ошона қарор дорад 45 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом кондитсионер термис ванна ҳамаш қоидавӣ аст ки фақат медорен зиндагӣ мекунед мега ремонти хонара мега нав кардем мега соҳибшон яъне ки трезаҳои пластикии нав ва дари мега оҳани ғавс мега қиматҳо мега яъне ки ғавса мега беҳад бад қимат гирифта мега расход кадян ҳами ака фурӯхта мешавад бо нархи 260000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега соҳибшон кондитсионер яъне ки стиральни машина ҳамаша мега нав оварда мондем ба кадом дӯстоне ки агар аз шаҳри хуҷанд ҳамахи квартира дар кор бошад рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша гиред яъне ки квартира ҷои беҳтарин да мега соҳибшон пеши квартира парки калони нав ва мағоза супермаркет ҳамин хел масҷид наздик ай марҳамат занг занед квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар пеши иёвари тец яъне ки тецда қарор дорад духонага квартира ҳастад дӯстон дар 5 ошона қарор дорад 65 квадрати метра ки агар ки шумо тонед сехонагаам карда мешавад дар муш калонай обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис кондитсионер ванна яъне ки ремонти замонавӣ яъне ки доми навастройка аст дӯстон ки ремонтош беҳтарин кардага дом мужаи полни худ одамо зиндагӣ кардесиям ҷошам ҷои нағза мега дар наздикиш ҳамаи чизҳои даркорӣ масҷид мактаб мағоза яъне ки бозорам уқай дур нест ва бозори нихирам қатъи бозори ҳоҷишариф қариб ай фурӯхта мешавад бо нархи 270000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мекунем мега фақат хоҳиш кардага одамони харидор бошанд занг зананд дига маълумоташа бо телефон метиҳанд рақамошон дар поёни видео аст дӯстон агар ба шумо ҳамин вариантҳо тоғир гирад метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен марҳамат занг занед 13 квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Гипразем аз даврӯзаи Чимтепа мега як 700 метр даруна мега ҷош ҷои нағзай якхонага квартира ҳастад ки духонагаш кадем мега соҳибшон дар 4 ошона қарор дорад 44 квадрати метра обсвет дорад ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ремонти нағз кондитсионер мебел бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дигар маълумотҳои пурраша бо телефон мега метиҳем фурӯхта мешавад бо нархи 212000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилам дорад вариантҳои алиша аст гуфтага бо мошинкати Kia Rio ёки Hyundai Solaris ёки Elantra ёки ягон мошиное ки солҳои нав боша мега алиш мекунем мега ба квартира агар ба шумо ҳамин вариантҳо тоғир дӯстон рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред марҳамат занг занед шумо агар ҳамхари квартираҳои фурӯшӣ ёки хонаи замин ёки мошин
мисол замин чизе ки барои реклама дорем дӯстон метавонед суратош қадим маълумотош дар номери имо ва сай муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. ин буд ки 13 хонаи фурӯшӣ доштем. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.